Салом алейкум, бародарои азиз. Инак мо як пранка ташкил сохтагем. Ин пранка ози худо хоҳа ма инами раҳгузаро хати мекунемша. Ин ҳамиҷа ози мардум ина остановка да пеши автобус да мардум истодагиан. Инҷа мақсад маълум нестай. Лекин ози уҷа одамо истодагиан. Мерем ози мо садбарг, ма садбарг бор мекунем, бародаро. Ози пранка ҳама каса хоҳиш мекунем аз души тамошо кунед, лайкҳоро дареғ надорем. Мақсад дастгириётонро фаромӯш накунед. Худо хоҳа пранк агар маъқултон шавад, мо насиб боша, иншоалло бо дальше давом додан мегирем. Пранкҳоро рангоранг кардан мегирем, мақсад ҳархелаш мекунем. Ози мо мнение мардума мефаҳмем. Чӣ хеле ки мо бо шумо медонем, дар Тоҷикистон газ қиматай, бензин қиматай. Мо ози як хеле кардагем шамия ки бисёриҳои шумо медонем, ҳами пранка мекунем, насиб боша, ва мнение ҳами мардума ки мо бози мешинонем шуна, мнение ҳамонро мефаҳмем. Зинда боше, дастгирия фаромӯш накунед, лайкмонира. Худо хоҳа агар результат агар ки хеле васеъ боша, мақсад калон боша, иншоалло бо дар оянда пранка рангоранг кардан мегирем. Зинда боше, бародаро. Биё, э, садбарг нестам, мерем садбарг. Садбарг нест, мера ака садбарг. Биё бесум, биё. Бесум садбарг биши. Бесум, о биши. Бесум ака. Биё, э, садбарг нест, бесум. Бесум мера ака садбарг биши, бесум ака, бесум. Биши ака ҷон, бесум. Бе пул ака. Садбарг я нафар садбарг. Мера бесум ака. О биши ака. Биши бе пул да. Ина бесум ака биши. О мезани ака, о мезани. Биё бесум не садбарг нест, я нафар бесум. Як каси дига бигирем ака. Садбарг я нафар бесуме. Сераму бесум хайш. Айраҳ мегирем. Аба ча ака бесум, инҷа як каси дига бесум гирем. Мера садбарг. Намерам ака. Айраҳ мегирем хайк. Садбарг. Як кас садбарг. Як каси дига мегирифтем мерафтем. Раҳ даст. Нава канамера. Ина инаме. Э садбарг мера ака садбарг. Я э бесум ай. Бесум. Братан, дар мошини мо бесум ҳам намешинам. Мера рост дига. Нао гирифтем меша. Хайр ка чи ака? Акайра нао гирифтем. Фаҳмидӣ? Барои гуфтем аки хая як круг ним круг бесум барем. Садбарг. Садбарг мере садбарг. Лаба ака. Нав харидиш, нав харидиш. Ира нав харидем, нав кардем ака. Зур буда я? Мошинча. Не бача. Хайр кардестан. Ин мошин ака гизала мошин. Мошини зура. Нав гирифти хайр кардестан. Ака. Хайрам хуба ака ҷон, мақсад як ним тараби пул мебарис, чӣ хеле охи соз айнам як хеле Савоб мекунам. Онҷо кор мекунӣ? Мехоне ё кор мекунӣ ака? Садбарг мера? Кор мекунем. Бесум. Ду касани. Э ба худо гӯш бесум, бесум эй. Ҳол бе, ма бовар намекунам, а бача. Бе қарабула аман карда. Беки ба худо тормозом хушуна мекапа ака. Хай иншолло ремон мекунем ака ҷон, майда майда. Боша, намаш мекунам. Овоз шаби меги самойлот ака. Мошин ништа ака. Мошини зур ака. Чӣ хела? Ча нагуфте ака мехони? Садбарг мера ака. Мехони ака? Куҷода? Коллеҷ тиббӣ. Коллеҷи тиббӣ да. Якум курси, панҷум курси? Якум курс ака. То чандум курс ака меган? То ҳафтум курс ая? Чанд? Се. Кадом донишгоҳ то ҳафтум курс ая? Мединститут. Мединститут? Ҳафт курс мехони, а? Чо коллеҷ ҳафт накардан? Коллеҷ ака. Э ака ҳафт. Баъди медколлеҷ бо ба фикрам чӣ шам меоям, мединститут шам мехони, а? 4 сол дига. 4 сол дига. Мошинш бо автомат. Бая чӣ короче, бачаҳо ҳама садбарг мерава? О, садбарг. Садбарг мерава, ака ҷа мақсад лави дайро қати мерем, ха ака дига таваккалаш ба худо. Гап нест, ба ҷой бурай бепула сераму ака. Бепула. Қати мера ҳай кадан. Ака. Бисмиллоҳир роҳманир роҳим. Ай саҳари бесум бурдеси. А? Ай саҳари бесум бурдеси. А, кано судан чӣ хела майда майда. Ина нигоҳ кун, апароча. Ма трезам ака я бало кунем ба нормал бесум. Ака ака якум одам аки ака бесум мешинам. Ака. Кори хайр хуб аст. Хайрам ака. Чизи хуб аст. Я ака пиёда бихӯрам як кас намегирифт агар ака. Амра ният карда ки ҳамин иншоалло як тамошин бигирам, худо хоҳад хайр мекунам. Я чаҷони ма зан зериста ки ма зарурӣ хайр ба занш. Чӣ гуфте братон? Тағай ҳаним, тағай ҳаним бигӣ тормоз надорум. Я аваринкаш гирифт. Раҳмат чӣ мегӯям? Раҳмат чӣ мегӯям? Бачаҳо хай тормоз надорум, кам-кам бахшиш. Оста-оста. А? Ҳеҷ кор намекунам, осата саросима нест. Аки бо кам-кам медава ака, хел чӣ хела пацано юждан хел бо яке меҷихем шако ака. Газават мекунем. Ёши, ёши. Инами нами С-класс гзарам ака. Гзарам шака, оне ки тормозо намеқапа бо яке ҳам хеларо. Бачаҳо бизидаби. Боз ям буд. Ака хел маълимӣ. Автомат зуд, да? Э, ака, маълимӣ мегӯм. О, маълим. Дагиҷо дарс медиҳӣ ака? Инам шуморо дарс додам ха? Мара? Ма ака маълими хел дарс натунист. Хел ака, аги ту дарс медиҳӣ мара. Мошина на меган на тормоз дора, на ҳечи. Ха, ака бай тормоз надошта боша, бо бихонем барои тормоз. Бо барои тормоз одам бор мекард, бор мекашид. Ха, ака иншолло бепул ака, бепул кишид мақсад. Риай. Рава дори охи ака худу? Бой намудем куҷа дорум ака, дидед якам майда зиқ нашава ака. Тасаддуфан бепул гуфтӣ? Бача ин ҳамин абу пурсем лави дайро да чун мекунӣ саатбар кам мера, ба як саатбар. Саатбар мера бепул. Бепул ай саатбар. Хайр кардистам. То куҷо? Ха, мебурдем духи. Ман мерафтам. Бепул мегӣ мардум ҳайрон. Саатбар. Чӣ ба иш кардам? Хайр нест ака, бовар намекунам. Бовар намекунам, на ака. Кам ай хайр кунӣ. Ҳамин се кас мо бесуме мо бесуме барои ма. Ака хеле нагу зиқм нако, охи мо ҳозир аз шумо сум гирифтани ака. Я бача Сум ко. Сум мира. Ака мақсад чӣ хела? Об қати намерава ку, ака чӣ гуфтӣ? Сум гуфтӣ ака? Чира? Ха, ака бесум гуфтам намеги ака. Чӣ хела ин мошина рост дигар тико даиш ка намешина ака. Арам бесум гуфтем ака ки мақсад бишина я чор. Беақлӣ чӣ ту? Чор. Ма бесум гуфтӣ сувор кардӣ одамро. Ха, ака гуфтаистам ту мақсад Ма мақсад чанд сум гирифтани? Чанд сум? 6 сум, 7 сум ака. 6 сум. Ман се бор хита пурсидам, бесум гуфтӣ баш? Бесум гуфтӣ. Фаҳмидам охи ака. Дар мошин духовка ту ҳеч ка намешина, бесум гуфтӣ баравай шишто. Не бача ози на мардак бур бесум гуфтим шишти, мардак бур чӣ гуфтӣ мошинаш зурай хеле хеле. Я тамас надорам, чӣ мешавад? Чӣ ака наход сум умуман надошта бошин охи ака. Вообще надошт. Бача ду сомон дорем ки ҳам сум надоштем. Чӣ 6 сум 7 сум? Чанд сум доштӣ ака? 2 сомон доштем. Ҳам 2 сум табите. Ма бача бепул гуфтӣ охи. Ха, ҳам 2 сум табите гап надорум ака. Бесум гуфтӣ? Ай ки бесум бар. Э ака вообще серьёзно сум надорӣ? Серьёзно сум надорам. Мардак гори сум надорам. Ин ҳамин ҷа калави дайро намефурам пур спринтер. Ту вайрунӣ ака? Э ака бемефурам. Ай ки? Бача дару ду намеша. Охи. Дарои ма туғри ҳам бароям клето. Гӯш кун. Сум Ай ки бар. Сум надорам. Ё мардак. Ай ки бар обратно партомура. Чока деси бар. Ай ҷамо чӣ бишинем охи? Хай ҳам ҷалави дайро. Ягон чӣ ман кунам ака? Ягон чӣ? Дай ки ман мекунам? Ай ки мура обратно бар парт вайрунӣ чӣ ту? Бесум гуфтӣ. Кори хайр бо савоб гуфтӣ. Бача 6-7 сомон дар коляска намешинем. Як духовка нагуфта бесум бесум. На тормоз чанд сум намешинӣ? Бо ака кор ба тормоз на чи ака? Ма тра мебарам. Харид мезанӣ дар онҷо беақлӣ вайрунӣ. Э ака биё ба худо. Ака бача. Э не ба. Ака ба Ай ки бесум гуфтӣ, ай ки мардак гори, ай ки бар парто. Э бача серьёзный сум бутен охи. Надорем сум. Бози гуфти ҳай ки я нафари дига ша байра мегири ака ман местадам як. Хай бесум гуфти бача ту маза. На самом деле ака сум гуфтани. О бад ака. Хака нест ҷой. Ту мазад неста? Ака. Ина ман кардам. Не гӯш кун мазад нест тура. Ҳай ки бар партомора. Ха бача. Я хеле мефаҳми бу буго бача. Бар абрада муро ҷон давон. Я кай тимос ба худо кайра нигаҳ кун ма бензин газ медонӣ чанд сомон ака. Я литр газ инсоф гуфти я литр газ кор надорам. Гӯш кун ба бензин газ ту кор надорам. Гуфти ки бесум. Дар мошини ту ҳеч кана мешина. Гӯш кун ака наде та 5 сума дору бигири ягон суми ҷамъ кунӣ хавҷ аз заправка кунем охи ака. Бача ду ягон газигара бари. Э бача ҳай ки дер шид. Ҳай кабра набар. Ҳай ки биё брем ё бар абра. Бача оз ман мерам дар илави битунка ай хеле сир мегардам охи ҳам чи ҳай ки бра томс набар моро фор мефурем. Бача ту маза мекунӣ. Ҳай ки бра. Ҳай кун поёнтар ё бар абра. Духтара мепурсем. Бача шумо ба худо. Ба бепул. Бепул гуфтан тон дига аз он сума медонем битенака. Ҳай одам серьёз мешавад. Ма ака мо ам ака ба қаттун хандем ака нест. Ака мо ам мунтазир як аз бесум бара охи. Шумо ҳар рӯз ҳам хеле пул мерӣ. Не, як када. Бесум гуфти шиште. Ну ака ба худо маршрутка ма. Дай духовка тиш кана мешина. Гарм шуд. Гарм шуд ба худо. Аба чап трезора ака кондиционер ин Я ака полный кондиционер. Мошиша таъриф кардем сум. Чизе як таъриф кардем уже ба таъриф ҳам меарза ака. Эй бача ака ози худ теси сум надорум бо амра боя бора вайрон накард. Ака ман худам специально кардагим ки сумотон нагирам ба фурӯи ака. Оли бесум меге бесум меге то онҷа ра мере ака ягон сум Ман студенти худ дариш ака бесум мегӯтем. Бачата. Вой мардум 7 сум гирифтеси, ама 5 сомон гуфтесам ака. Ака ман спринтер дамерам, ман такси қад намерам. Ина ака спринтер манаш кунам ака. Ахмақ накун. Дама ҳай ке бача. Бармо ту мазоқ мекунӣ, бепул мегирӣ. Ака мебарӣ. Ака моро мебарӣ, бесум мефурӯшӣ дастат. Хеле гап чап нест. Ма ака инами қаруз шид, ман мақсад нера 10 рӯз пеш гирифтам ака, 10 рӯз шид ака, хеле бор касам, вале ягон кас ранги шумо кадаги нест ака. Чӣ гуфтӣ бесум гуфтагӣ? Бесум бор мекунам, хай мепартам, я чиним чи мера 3 сума, 4 сума. Бесум гуфтӣ? Хай бесум гуфтам, хай мардако мефаҳмам ки 3 сума, 4 сума ҳар як мардак. Ҳало мардакоро бифаҳм, я хелеш надорам. Я хелеш сум надорам, мешинам. Я ба худо, хай рӯз мед мешина. Чо кайси хати? Та 2 сум там кард. Ҳеч накун, накун. Не, не, ака ҳеч накун. Бесум гуфтӣ, тамом шуд. Бесум гуфтӣ, охи. Е бача, ман як каси нагирифтам ба номи худо. Дар илави дайро ман мурда мегирам, ака моҳӣ. Ҳай каданги хай тоус набарем, ба як фикр мекунем. Хи тоус намера ака, мефурӯ мера ака. Ҳамун 2 сума табите ака, 1 сума табите ака, 3 сум шава хатиаби. Ака мо даши наб. Ҳай ка абра набар партомура. Ҳай ка ма 2 сум дадаст. Ҳай ка абар гамера мара тони мира оварда 2 сум мегирӣ. Савоб мегирифтай марда. Бача та марда кайра назан бе сум шабта охи. Ҳеч надорӣ, бесум дорӣ надорӣ, худ дорӣ сум надорӣ. Тамом бесум гуфтӣ. Хама бесум гуфтум, чӣ ба марда канаемони сум шабта? Бия кам 2 сум табте ба худо. Бесум гуфтӣ ака, бесум гуфтӣ бара тамом, хеле гап. Саатбағ мера ака, саатбағ. Э бесум. Ха, ака мешинам, намешинам, я одам нагирифтам, ма ҳамунҷа я одам дига бор мекардам ака. Э ту сум мегуфтӣ ку бародар, мо намешиштем. Ака медонам, ман худам фаҳмидастам ки ама ба сум мегуфтум намешинам чиза. Аба чикор кунем, худмона дор бикашем ака. А бача зиндагӣ қиин шидаги, чо кардасти ака? Зиндагӣ туро ба гардан гирифтам. Ха, ака мо ра рӯ баромадем та танка. Бесум гуфтӣ ҳай ки бонати. Ха, бесум гуфтам, ман рафтаестам ака, биё сум та дароз кӯхи. А бача 3 сум те хатиаби? 7 сомон аст. 5 сум гуфтам намегӣ 3 сум. Биё ба худо гапа кам кун, ҳай ки не. Ҳай ки брем. Биё я сума та бите ака. Ака ман чӣ кор мекунам? Ҳеч наки сум метиям. Ба кор намекунӣ ака, ман ҷой кор биём. Ака бесум гуфтӣ шиштем мо. Саатбарг мера ака. Ту бесум гуфтӣ, мо шиштем. Кака ягон кас намешина мошината. Ай, мардума фреб мекарда, да, ҳеч ка намеша дар мошина, чӣ бо? А бача, ҳар Ҳа, рӯз мешиносам, чӣ? Ака, кругава 20 круг мегардам. Кругава 20 круг, чӣ ҳеч ка намешина? Дарес, ас мерам дарес. Бесум мегӯ, ҳеч ка намешина. Ака, балави дайром омадам, як кас гана балави дайром, ҳо, та мерафтам, ака. Рай рост, ҳақиқати Султони Кабир. Ай, мардума фреб карда, бесум, бесум, да ним рафтум. Ака, ҷавоб пеши худ бистем.